Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро, ман Абдуғаффор Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Як ҳодиса шид, мо дар ин масъала набур кардем, Instagram да мондем. Оказывается, ин хел ҳолатҳо ганда бисёре. Барои ҳамин мо як хулоса да бар омадем ки ҳатман YouTube да расонем, илтимоси калон баъди тамошои видео ҳатман ба дигаро расонени ганда важне. Як падар хонаша мефурӯшад 1 миллион да бо нияте ки фарзандша ай турма барора. Бехона мемона, бепул мемона ва фарзандаш дар турма мемона. Яъне чӣ хел кидатш мекунанд. Нигоҳ кунед ситуатсия чӣ хел ай. Илтимоси калон падарҷону, модарҷону, бародару, апаву хуҳару ҳама да расонед. Вақте ки худо нишон надиҳад дафанди шайтон мера бачаҳотон, бародаротон мисол ягон ҷиноят меша, мисол дуздияй, таҷовузай, одамкушияй, документҳои қалбакияй, ягон дигар ҷинояте ки мисол ҷиноят содир шид мегиранд, привлекат мекунанд, уголовное делора кушода мекунанд, мисол изолятор временного содержания, яъне ивс да маҳкам мекунанд, ё ки мисол уже қапидагиян ҳамун тараф мебаранд. Мешавад ҳолатҳое ки шумо да ваъда метиҳанд ки мешавад бароварда. Тоҷикай, узбекай, урусай, кавказай, кадоме ки набошад не имеет значения. Дар ягон ҳолат ягон кас шумо да ёрдам наметиҳад, бароварда наметавонад, ягон сум шумо да ёрдам наметиҳад. Ҳама тибқи қонуни Российской Федератсия мешавад ва баъдаи следствия, баъдаи доказательства, факту дигар ҳолатҳо решенияро фақат судя мебурад. Илтимоси калон дар дигаро расонени ганда важне. Дарун сухтеста, шумо даже тасаввур карда наметонед. Ман мефаҳмам ай дигар тараф ки мисол бечора падар, модар, фарзанд меган дилшон месӯзанд, даруншон месӯзад ва дар эмоция, дар фикр мисол любой кора бечора падар модар мекуна барои фарзанд. Хонара мефурӯша бо ҳамроҳи зану дигар фарзандош дар кӯча мемона бо нияте ки фарзанда барорум кидатш мекунанд. 1 миллион метиҳад. Бародарҷоно, боз гуфтестам, шумо да фақат адвокат ёрдам метиҳад вақте ки мисол ягон ҷиноят шид, ягон дигар ҳолат шид, тӯҳматай, подставай чизе ки набошад. Тибқи қонуни Российской Федератсия, тибқи документу мисол доказательства, факту подтверждение ягон дигар бегуноҳӣ, мисол ҳамон бачае ки привлекат кардастиянд, баъдаи як определённое время следствия ки давом дод, судя ҳамаям ё кати шинос меша документҳо кати, баъд решенияша мебурад, ё ки срока кам мекунад, ё ки бачара мисол срокша кам намекунанд, ё ки бачара мебуранд агар бегуноҳ бошад. Но дигар ҳолатҳое ки шумо да ваъда метиҳанд, боз як бор дигар ба қайд мегирам. Вай тоҷикай, узбекай, урусай, кавказай хушрӯ гап мезана, безеб гап мезана, ай ислом гап мезана, ай чизе гап мезана, зудбовар нашавен. Гап задани ваё, сухан кардани ваё танҳо бо нияте ки диққати шуморо ҷалб кунаву дар бовари шумо бидрояву пули шуморо бигирад. Тамом, у пула баргардондан уже душворай, невозможное практически. Мефаҳмед шумо? Боз такрор мекунам, илтимос дар ин масъала шумо сахт эҳтиёт бошед. А то, что касается масъалаи и падар, чӣ хеле ки ман дар Instagram гуфтам, боз як бор дигар такрор мекунем. Мо ай тарафи худмон як хулоса да бар омадем ки ҳамин падарра фарзандашда ёрдам тем, чени ки ай дастмон биёяд, адвокат предоставит мекунем, расходашона хумон мекунем, я ёрдам шаванд. Чӣ хеле ки фаҳмидем, ака мо да гуфтесиян ки бача гуноҳ надора, подстава шидагае. Но ман ёдам бовар намекунам. Мисоли Россияи прекрасно медонем, но ба ҳар ҳол пока адвокат мебинаву следствия ва дигар ҳолатҳоро, баъд уже мо мефаҳмем ки гунаҳгорай, ки гунаҳгор нестай. Но иҷа як моменти дигар ганда важне. Бачо, калону майда, илтимос дар шабакаҳои интернетӣ, Instagram, Telegram, друг ва круг, Одноклассник, ВКонтакт, чизе ки набошад гап назанен. Ҳозира ҳолатҳо тӯҳмату подстава ганда зиёда. Подставам ки набошад, чӣ дар кор вақте шумо пулкоркунӣ омадем бо нияте ки падар модар да пул равон кунем, падар модара хӯронен, хона гирен, зан гирен, мошин гирен, қарзу кредит абтен, шумо миёен арзбозӣ кардан мегарден. Касофатии ин ҳамин кор, бебаракатии ҳамин кор оқибат ин ҳамин мешавад ки бечора падару модар мисол 18 сол шуморо калон кардан, модарҷон 9 моҳ дар баданаш нигоҳ карду, баъдаи 18 солагӣ ки ваё бояд дам гиранд, шумо мебиёнин ҳамҷа бо болои ҳамин сарда проблема дар болои падару модар ки бечора дар байни ҳамсояву хешу табор саршона дигар бардошта наметавонад. Миллион бор калатон кати фикр кунед пеша як кора кардан. Илтимос, азобои кашидагитон, ай Тоҷикистон қарз карда омадаву очереду сахарову дигару патенту трудовой договор, дигар ҳолатотона дар представление дар сартон бигирен, пеша як кори бада кардан. Ҳамин чиз стоит ё не? Конечно не стоит. Дилтон дар падару модартон бисӯза. Ҳар як хатогии ки мо шумо мекунем дар обрӯи миллат монад, дар статистикаи мардуми тоҷик медрояд. Чӣ дар кораи ҳамин кор? Омада грамотна кор кардан, муомила, як мисол характер, як мисол примери нағз тоест, мисол нишон дода ба дигару ҳам хе кор кунему ба сари баланд баргардем, нағз нест. Илтимоси калон тамоми бачаҳои ёш дар расонен, Instagram, Telegram дигар ҳолатҳоро монен. Ин ҳам бача дар Instagram ай, Telegram ай ки ҷои да кадом духта кати шинос мешава, мумкин вохӯрӣ карда боша, расидай, нарасидай намедонем, но уже маҳкам айна 6 моҳ. Шумо як рӯз дар мобайни 4 битон бестен як бор тасаввур кунед чӣ хел азобае, чӣ хел мисол
торикиву мисол ягон ҷура намебинед, уже 6 моҳ аҷое меояд ки 5 сол 10 сол одамо 20 сол маҳкам мешаванд. беҳтарин мешавад ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo, Instagram, Telegram чӣ хеле метавонед видеоро ба тамоми бародарои тоҷик, модарони тоҷик, падарода расонед ва самое главное я моменти дига ба падарҷоно, ба модарҷоно ки тез фарзандода занг зада суҳбат кардан дар кора. Медонам бисёриҳо занг мезананд, но ҳастаи ҳолатое ки беаҳамиятӣ мекунанд. Беаҳамиятӣ накунед. Ҳар як звоноке ки шумо мекунед барои фарзандо, бовар кунед, агар як ҳафта, 10 рӯз, як муддат ва ёдам мерасад, ин ахтара. Вақте ки кам занг мезанед, баъд конечно уже айро дига ҷо буромаданшон мумкин аст. мо худо хоҳад ин масъаларо мебинем, ҳаракат мекунем, ёрдам кунем. Чӣ масъала, чӣ информатсия, маълумот дар ин масъала ки шава, бо ҳатман мо навор карда дар шумо мерасонем. Саломат бошед.